агар гуфт ба шарте ки шумо дар маҳфили мисол амри ба маъруф не аз мункар омадиву бисёри бисёр як лаззат бурдӣ, бисёр истироҳат кардӣ ва шояд гуфтӣ ки алҳамдулиллоҳи роббилоламин ки имрӯз чи як рӯзи босаодате барои ман будааст, бисёр рӯзи беҳтарини ман рӯзи мамин. агар мега вақте дар ту ин хоҳишҳо пайдо шид, бидон бачам ки ту бандаи босаодатӣ, некбахтӣ ва ту иншоаллоҳ дохили ҷаннат мешавӣ. вале дар домуш чӣ мега? дилат гар суҳбати некон нахоҳад, бидон ки дӯзахи сӯзон мехоҳад. лекин рафти бачамо дар ин дарону мақсад бисёр нороҳат шидӣ. на танҳо ҳамин мақсад, ҳатто телефонам бисёр одаме аст ки мумкин аст ки амри ба маъруфа бинам бига биё мисол дигарша бурем, ягон чиз бо бемаъние дигарша тамошо кунем. ҳо вақте дар дили ту ҳамин меҳр нест, ҳамин муҳаббат нест, пайғамбар гуфт ки ту саодат надорӣ бачам. ва тура мақсад ин интихобат ва ин бетавфиқит тура ҷаннат намебарад. зин лиҳоз бародарои азиз, ин бисёр як некбахтия дар ҳадиси қудсӣ хондам ки аллоҳи меҳрубон гуфтааст ки кадом бандаеро ки гӯшаш гӯш карданда хоҳиш дорад, дастош аз гирифтани ҳаром доим тарс дорад, поҳош дар маъракаҳое ки дар унҷа фисқу фасод аст рафтанда ҳаракат намекунад, ин наздиктарини банда ба сӯи ман аст. вақте дар узвҳои ҳамин тавфиқ бошад. зин лиҳоз бародарои азиз, ҳамин таъкидҳоро агар бигирӣ ҳамаша, чаро инқадр таъкид мекунад? оё ира мо ин ко ҳарфи ман нест? ман шуморо ҳар чӣ гуфтесам адресоша мегум дар куҷо аст. чаро инқадр моро таъкид мекунад? зеро бародарои азиз, ягона чизе ки моро тарбия мекунад, ба роҳи беҳбуд мебарад, ба роҳи нек мебарад, ин сухани худо ва пайғамбар. касе агар ира сармашқи зиндагиш ба худо қасам интихоб кунад, хайри дунё ва охират меёбад. бигем аз ҳамада одами безиён, безарар, одами хуб, одами некбахт ҳамун инсон аст. зеро мо сураи зухруф дорем. дар сураи зухруф аллоҳ мегӯяд аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим ва ман яъши ан зикри раҳмон нуқайyiz лаҳу шайтон фаҳуа лаҳу қарин. аллоҳ мега вақте ки шумо агар аз гӯш кардан мега бубинед худотона дур карден, яъне нахостед ё хоҳиш то нашид ё нафрат пайдо карден, аллоҳ мега дар ҷои он ки ту бояд сухани як аҳли илма гӯш мекардӣ, сухани як олима гӯш мекардӣ, сухани як пайғамбара гӯш мекардӣ, модом ира интихоб накардӣ, нуқайyiz лаҳу шайтон фаҳуа лаҳу қарин. ман дар ивази я шайтонот метавонам. ҳамеша далолати тура дигар лаҷоми ту дар дасти ҳамон шайтон аст. ва тура доим ва доим ӯ одам ҳамин хел далолатот мекунад ки анамин корот дуруст аст, анамин интихоби дуруст аст. сигарет кашидесай, дил тапр мекунад, ҳеҷ чӣ гапе надорад, ҳамун дил тоза бошад. хоб арақ нӯшидесай, ҳамаи худоя лакбахша мебахшад. ҳамин шайтон тура бурдесай, яъне ту сухани ҳамура ӯ бо дил тапр мекунад. аллоҳ мегӯяд ки ҳолон ки тура рафиқат ҳамун шайтон аст, зеро ту ин ҳолата қабул накардӣ. то замоне бародари азиз ин шайтон ҳамроҳ ки вақте дар ҷаҳаннам нишонат метавонем ки ана ҳамин буд ки тура овард ба ҷаҳаннам, ана ҳамин буд. зеро ту дар дунё мақсад интихоб накардӣ ин хел шуниданҳои ин хел маҳфилҳо. худо раҳмат кунад. дӯстои худо мега ҳамчунон чун тани мо зинда ба об асту ҳаво. ҳамин носири хисрат дар тилёч мега ду чиз сармояи амра, яке об, яке нафас. инам беобу бенафас мо шумо ҳаёт нест ку. мега ҳамчунон чун тани мо зинда ба об асту ҳаво, сухани хуб дили мардумро ҳамон обу ҳавост. ана ҳамин суханҳо бародар, ана ҳамин далолатҳо, ана ҳамин шуниданиҳо, ана ҳаминҳо мега ранги об ва ранги нафас барои мо мубинад. алан хусус бародарои азиз, дар ҳамин мулкҳое ки шумо омада дунболи зиндагитон ҳаракат доред, дар ин ҷоҳо ки бо
فسقش، فسادش ممکن، محیطش. خب یعنی از هر جانب فرزنداتونه، خداتونه، زنهاتونه، دختراتونه زیان داده میتونه. اینجا دا با بیشتر گوش کردن برای شما بسیار مهمه، بسیار برای شما مهمه. برادر است گلی که بوی ندارد با او چمن حیف است، دلی که درد ندارد با او بدن حیف است، کسی که فهم ندارد با او سخن حیف است، سری که سجده ندارد با او کفن حیف است. خدا رحمت کنه. گلی که بوی ندارد بر او چی حیف بود؟ چمن حیف بود. گل شماییم برادر عزیز. در همین یک چمن اگر مثل میزنه شوید، همین یک چمنزار داود ببینید، اگر یکان گلی بیبوی باشد او قدر در بین او گلی زیاد او را انتخاب نمیکنه. در بین بنده ها هم که اگر بنده با خدا نباشی، از خدا ای شریعت و ای تربیه دینی دور باشی، برادر از تو با مثال همون گلی بیبویی. دلی که درد ندارد با او بدن حیف است. وقتی در درون دل شما درد دین نیست، برای چی صاحب چهار کتاب میگو غم دین خور که غم دین است. همه غم ها فروتر از دین است. غم دنیا مخور که بیهوده است، هیچ کس در جهان نیاسوده است. دل مؤمن باید غم دین داشته باشد. برادر عزیز، غم دین در دل مؤمن باید باشد، دائم در فکر دینش باشد.